салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Дӯстони азиз, нигоҳ кунед, распродажа рафтестай дар ҷои Апай Обида 12-ум дарвоза 8-ум қатор тарафи Тилобозор. Боз ҳам распродажа бисёр кардагиян, чӣ куртои 80 сомона ва чӣ либосҳои кӯдаконаи 30 сомона ва мактабӣ. ҳозир ман якта шуморо нишон медиҳам то қадри имкон, вале хитон биёен аз наздик бинен, борои хушрӯша гирен ки дер мекунен, мегиран ҳамаша. хулоса нигоҳ кунен, нами юбка, сарафан, ҳар он чизе ки дар инҷа мебинен 30 сомонай. Мана ҳамқа юбкаҳои хушрӯ диден, фасон юбкаҳо ҳастай, сарафанчикҳо ҳастай, мана хе кофтичкаҳо ҳастай, ҳар он чизе ки ҳаст 30 сомон духтарако. Ҳозир ман куртои занонаи фасонам нишон метам, ба ёям 30 сомония. Мана не кофтичкаҳо 30 сомон. Мана калонтаракош омадай духтарако, як навор доштем, ба ё ҳамаш майда буд, синфи 1-2 да мешид. ҳозир боша студентҳо да меша, духтаракои синфҳои 7-8 да мешава. хулос ҳама размер омадагиай. Мана нами чӣ намуд кофтичкае ки мебинен амҷа распродажа да 30 сомонӣ. Мана юбкаош аст, сарафан, брюк ва ҳар намуд кофтичка. Ин намудош распродажаш 30 сомонай. Ана баъд духтарако, ҳозир ман шумода бо ваёша нишон метиҳам. Ана ин намудоша нишон метиҳам. Инош 180 сомона кофтичкаҳои распродажа да 90 сомонӣ шидагиай. ира бинед чанд рангай, чанд фасону, чанд моделай. марҳамат хоҳишмандо метавонед ки омада аз наздик бинен. И барои калоноян, барои студентҳо, барои духтаракҳои синфҳои болоӣ ҳастай. Духтарако нигоҳ кунед, чӣ хел куртои фасона распродажа да мондиян. 80 сомонаҳора нигоҳ кунед. Чанд намуд омадагиай, ҳамаш бори навинкашон. Мана чизе гирен 80 сомонӣ. Аз пеш омаде бо хутон мебинен качествоша. Мана паплинакҳо ҳастай, анами хел шолкакҳо ҳастай. хулас биёен бо бинен чӣ хел интихоб бисёрай. ҳамаи ҳамино 80 сомона, паплинои фасонакай. интихоб ба сеяй ҷада, ҳам аднатони ҳастай. ана духтаро ҳам гулдорако. минамё ҳамаш новинкай. намира ябора кишоен. иша бинед чӣ хел хушрӯяй духтаро. дар хотир дошта бошед 150 сомон намира мо видео карда будем. ҳозир распродажа да 80 сомон афтидай. мана метавонед дархост кунен. омада бинен хулос. мана духтаро ҳамаи ҳамино борои новинка. ҳамашон распродажа 80 сомонӣ. платьёи фасон омадаи дафаш. халат, платья, ҳама чи аст хулос. мана платья я, ана платьям хушрӯча барои духтарако. ям хе распродажа 80 сомон. новинка бисёр овардагиян. ҳозир ман шумода бо дигар намуд куртора нишон метиҳам ва ирам арзон кардагиян. новинкаҳои фасона аз ваёшам харидорӣ кунед. ина нигоҳ кунед духтарако, ҳамаи ҳамино новинкаҳо омадагиай. мана чандиян курто ҷои Апай Обидай. аҳа 220 сомона. ина ин новинкаҳо 220 сомон духтарако. 46 то 54 размер ҳастай. чанд ранг дора ина духтаро. дарози хушрӯай. мана сиёҳуш. ҳамхе саб букакай материалошон. чанд ранг дора. виден и бо дигар рангаш. хулоски рангакҳои фасон дора. мана ана ино хушрӯа гулдорако бо ваёшона бинен чӣ хел хушрӯ кардагиян. остиношона материалошда гап неста букакам. инош чанда? 230 сомон духтаро. бори дигар такрор мекунам, ин навор аз бозори Корвон 12-ум даромадгоҳ қатори 8 ҷои Апай Обида. ино чандиян? ино 200 сомонӣ метиҳан. инамихе фасонатласни шол. мана
диден аҷоибак ҳозир рангош бисёрай ино диде духтарако риментошона гирен агарам кушоҷи хушро метавонен пушен инаи ҳамаш рангои ами новинкаояй борошон ҳамаш хушрувай ино тамом шудак бо омада ино то 200 сомона мегитиян аз ин чанд рангай духтаро рангои фасон омадагиай 44 то 54 размер ҳаст духтаро ҳанай новинка сиёсафед паплинай прадо материалаш 170 сомон сафед пристав ден духтаро ина сафед омадай ина рангошон ина фиолетовиш ҳастай сафед ҳастай бо дигари рангоям набинед ҳамаш рангои ҳаминай мана ко нигоҳ кунед и ҳамо 200 сомонай гуфтум аз наздик бинен шолк армански шолкай ҳам сабукакай чанд ранг дорад диден ана баъд инаи болода боша қисми болода боша паплинош ҳастай ино чанди ана ино арзон шудиян 160-150 метиян паплинишай анаи намудаш духтаро дер накунед 200 сомон буд вақте ки бор нав омаданда навори пешина монда 200 сомон буд ҳозир 160-150 да метиян мана бинен ина ино расветкоҳошан чанд намуд рангакои фасон доранд чӣ ранге мехоҳем духтаро ҳастай аз 44 то 56 размер доранд пайдо карда метавонен фасонак паплинои ғавси туркияи белмандо мана инаи бу моделош кофтичкора ма гуфтум шумода 180 сома кофтичка распродажай 90 сомонӣ чунин духтаракои хушрӯ дариҷа анаи кофтичкаоям распродажа шудагиай 80 сомонӣ мана бори бишкек ҳамаш фасонак ино аз 100 боло буданд ҳозир распродажада 80 сомон чанд намуд рубашкачао ҳастай ина рангакошон баъд двойкао ҳастай двойкошона биён ай пеш бинен двойкошон бо дига нархай духтаро киртакои фасонаи двойкора ма шумода нишон дода будам абаяву кирта мана аз инам чанд рангай ё 200 сомонан аи чанд рангай духтаро киртаву абаяҳай бинен материалашда гап нест материали хушрӯ баъд ҳаст ана ино 300 сомонӣ двойкаҳо ино кори дастиян киртаошам ҳастай баъд анамхе абаяву кирташам ҳаст ҳам двойка ҳаст ҳам киртаи тоқа кори дастӣ аз ин корои дастӣ чандта расветкаи нав омадай духтаро нигоҳ кунед чихе хушрӯи ҳамаи ҳамин кори дастияи размерош нағзан размерои калонам дорам майдаям доранд аз 44 то 58 ҳастай набинен қафошам хе кори дастӣ дора украшения инчунин анаи киртора нишон метиҳем ластакора армянский шолка 200 сомонӣ ина қисми болора бинед чанд рангай мана ами болошам ами нархая ина болора бинед 200 сомонӣ чанд рангай духтаро мана рангои фасон диден духтаро размерашон чӣ халиай аз 42 то 54 размер ҳастад мана беҳад фасонаки хушрӯ инора рементоша агар гирен ҳамхе кушод свободно меистад танада мана бори дигар духтарако ёдовар мешавам ин наворе ки шумо мебинед аз бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза қатори 8 ҷои апаи обидагӯя нишон метиҳам распродажора тез иваз мекунанд 80 сомонӣ нигоҳ кунед чӣ қадр такои фасон 80 сомон мана ҳар хела минамино ҳамаш 80 сомонӣ метавонед омада бинен занҳо чӣ қадр бисёр ҳастанд иҷада шумоям дер накунед духтаро мана ҳамаш куртои занонае